ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Ҳамзат Чимаев дар суханҳои Висенте Люке ҷавоб дод. хотиррасон мекунем ки шаби гузашта Висенте Люке гуфта буд ки барои муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев тайёр аст, аммо Ҳамзат номи ӯро ягон маротиба гирифтагӣ нест. ва акнун биён мебинем ки Чимаев дар ин суханҳои Висенте чӣ ҷавоб додааст. вақте ки ман мегӯям ки тайёрам ки бо любой кас муҳориба гузаронам, пас ин маънои онро дорад ки бо любой кас, фарқ надорад ки кӣ. ман набояд ки номи ҳар яктаи шуморо номбар кунам. камарбанди BMF аз ман аст, камарбанди UFC ҳам аз ман аст. ман шунидам ки рӯзи 5 март дар Лас-Вегас турнир баргузор мегардад ва намефаҳмам ки барои чӣ ман то ҳол рақиб надорам, навиштааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки айни замон Ҳамзат Чимаев 11-ум рақами рейтинги вазни 77 кг аст, а Висенте Люке бошад 4-ум рақами рейтинг ва ҳар дуяшон айни замон рақиб надоранд. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем ҳар дуяшон барои муҳориба зидди якдигар омодаанд. акнун мебинем ки ташкилоти UFC оиди ин муҳориба чӣ қарор мебароранд. шаби гузашта журналисти машҳур Ариел Хеливани хабар дод ки Дастин Порье муҳорибаи навбатии худро метавонад ки зидди Нейт Диаз гузаронад. оиди ин чиз Хеливани дар твиттери худ хабар дод. ба ман гуфтанд ки Дастин Порье ва Нейт Диаз тайёранд ки моҳи оянда муҳориба гузаронанд. ҳар дуяшон барои муҳориба моҳи январ розигии худро доданд, навиштааст Хеливани. хотиррасон мекунем ки рӯзи 22 январ турнири калони UFC 270 баргузор мегардад ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ мешавад. муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 кг байни чемпион Брендон Морено ва довталаб Дэвисон Фигередо 3 ва муҳорибаи асосии турнир дар вазни вазнин байни чемпион Фрэнсис Нгану ва довталаб Сирил Ган. ва акнун шояд ки дар ин турнир мо муҳорибаи Нейт Диаз ва Дастин Порьеро бинем. ҳамчунин ногуфта намонад ки Нейт Диаз аз рӯи шартнома дар UFC як муҳорибаи дигар дошт, аммо Хеливани хабар дод ки ӯ шартномаи нав барои чанд муҳорибаи дигар бо UFC баст. дӯстон, агар ин муҳориба баргузор гардад, ба фикри шумо кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротонро дар комментария нависем. шаби гузашта соҳиби ташкилоти Eagle FC Ҳабиб Нурмагомедов дар амрикои шаҳри Майами пресс-конференсия гузаронд ва дар он ҷо ҷангварони нави хориҷии худро муаррифӣ кард. ҳамчунин Нурмагомедов дар ташкилоти худ каме навигарӣ кард. аниқтараш акнун дар ташкилоти Ҳабиб вазни нав 75 кг пайдо шуд. дар дигар ҳамаи ташкилотҳо вазни 70 ва баъд 77 аст, а Ҳабиб бошад дар байни 70 ва 77 боз вазни 75 кг илова кард ва ин барои бисёри ҷангваро хеле хуб аст. масалан, Кевин Ли доимо аз UFC хоҳиш мекард ки чунин вазн кушоянд ва акнун чӣ хеле ки мебинем ташкилоти Нурмагомедов ин вазнро кушоданд ва Кевин Ли расман ҷангвари Eagle FC шуд ва ӯ бо ташкилоти Eagle FC барои чанд муҳориба шартнома баст. баъди баромадани ин хабар бисёри шахсон ба ман акси Кевин Ли ва Лоиқ Раҷабовро равон карда гуфтанд ки ака рост аст ки онҳо бо якдигар муҳориба мегузаронанд ва ҳозир дӯстон мо аз рӯи маълумотҳо ҳамаашро ба шумо мефаҳмонем. Кевин Ли вақтҳои охир дар UFC ҳам дар вазни 70 ва ҳам дар вазни 77 кг баромад мекард, аммо дар ташкилоти Ҳабиб ӯ дар вазни 75 кг баромад кардан мехоҳад. Лоиқ бошад доимо дар вазни 70 кг баромад мекунад. аз рӯи суханҳои роҳбарои Eagle FC Лоиқ Раҷабов муҳорибаи худро аллакай моҳи январ мегузаронад, а Кевин Ли боша моҳи март. номи рақиби Лоиқ муайян шудагӣ нест, а рақиби Кевин Ли боша аз рӯи овозаҳо Диего Санчес мешавад. оиди чиз ҳатто худи Кевин Ли гуфт ки ба ӯ чунин муҳориба пешниҳод карданд. барои ҳамин дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмиден айни замон ин муҳориба ғайриимкон аст, аммо дар оянда шояд ки ин муҳориба баргузор гардад. ҳозир ташкилоти Eagle FC ба Кевин Ли рақиби сахт намедиҳанд, а Лоиқ ин рақиби хеле хатарнок аст. дӯстон, биёед тасаввур мекунем ки ин муҳорибаро ташкил карданд. ба фикри шумо кӣ дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонист? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.